Салому алейкум бародаро. Имрӯз як наворчаи кӯтоҳ мекунем. Ин стаканчикҳои павлони ҳастанд. Ҳозир обш ҷоштем. Касе ки дар кор бошад, мақсад алоқа бироен. Қарор дорем дар шаҳри Панҷакент. Дар дурини шаҳри Панҷакент доставка бепул. Нархшта чӣ шавад? Амин нархаш 10 сомонӣ бисёртар гирен, бо арзон мешавад. Чанд бисёр гирифтен, аммо арзон мешавад. Доставкаша як қутии баланда мезанем, меравад. Инҷа дабо камтар аст. Обши як таги 1000 та стаканчик дорем. Ҳамин стаканчикҳомон тайёр ҳастанд.